ассалому алайкум бародари азиз, умедворам ки хуб ҳастен, сох саломат ҳастен. Бародари азиз, нигаҳ кунед, дар ду масъала гап мезанем, хоҳиш мекунем аз шумо ва бародарои да. Яке масъалаш боварӣ дорам ки ҳамадат маъқул мешава, ҳамад бародаро мақсад вай мекунед мебиненаш. Но дуюм масъалаш ва бародарое ки дар кортон ҳаст, марҳамат номерои бародар да занг бизанед. Хоҳиш мекунам ҳамин масъалаи якуме ки ҳозир мо гап мезанем бародарҷоно, ҳаминро бодиққат гӯш кунед. Бародаро, хоҳаро, шахсоне ки умуман дар Россия қарор доранд, ҳуҷҷат надоранд. Бародарҷоно, дар рӯйхати сиёҳе ки номи бародаро бисёр бародаро баромаги буд, мақсад чӣ қадар одамо бисёр буданд. ҳам занҳо, ҳам мардҳо фарқ нест. Яъне ки бародаро имрӯз қонуни навш баромагиай айни ҳол дар Тоҷикистон бироварданаш. Бародаро бояд ки шумо ҳамин масъаларо пешгирӣ кунед ва бародарое ки документ надорен бояд бирен документ кунед. Нигоҳ кунед чӣ кор карданд дар кор бародарҷоно. То соли нава шумо вақт доред, срок доред ки бирен граница, яъне ки сарҳад бирен, бигарден, биёен документҳои худтона ислоҳ кунед, соз кунед. Ва агар накунед бародарои азиз, нигоҳ кунед ки пас аз соли нав шахсоне ки мерен Тоҷикистон мерен, худ меқапантон, агар биқапантон депортон мекунанд аз 3 то 5 сола, яъне ки бародарҷоно депортон мекунанд. Агар ки нақапидантон, шумо автоматически метонед ҷеко граница мегзарен мерен Тоҷикистон, аз усу то 3 моҳра омада наметонен. Барои ҳам бародарҷоно ҳозир вақт доред то соли нава. Фарқш нест кадомет ки дар рӯйхат биден набиден, метонен ки бародарҷоно бизанен бирен граница, биёен документҳои худтона соз кунен. Ай фурсати муносиб истифода мебарам. Бародарое ки мехоҳем граница бирен, номро да занг бизанен. Мақсад бародар алҳамдулилло тайёра мегирам, мебаратон чандин таоша бурдан и гирифтан овардан. Фақат ҳамин қа эҳтиёт кунед ки бародари азиз, ҳамин телефонотона, ҳамин телефони паданалата ягон чизи ҷазир тамошо кардӣ, ҳамура тозаш кар. Шумо бисёр комментариятора хондам ки мақсад ҳамира чико кардан дар кор, тоза кардан дар кор, яъне ки аккаунтона алиш кунед, абсолют ҳамин телефона тоза кунед, формат кунед. Бизанен телефонтона покза тоза кунед бародари азиз, бирен хушрӯ бигарден биёен. Ва бародарҷоно, масъалаи дуюмаш, бародарое ки нигоҳ кунед бародарҷоно, бародарое ки мехоҳем ки мақсад ягон маърака дорен, ягон денраждени мегзаронен. Ҳастанд ки хеле бародарое ки мехоҳанд ки ягон бародар камерачии хуб боша, ё ки бародарое ки навор снимат мекунен, мехоҳен навори хеле качественни, хушрӯ снимат кунен, яъне ки киногӣ бародаро мехоҳен снимат кунен, номерои бародар мебирояд, зангш бизанен, беҳтарин бародарай, беҳтарин наворо мекунад, качественни хушрӯ бародари азиз. Мақсад сахранӣ кунен як ҳаҷиякда кадом дад ки дар куша ягон маърака дори, тӯй дори, хо чизе ки боша набоша, ҳофизатай ҳофизӣ мекунӣ, ё ки намедонам ҳофизат ҳофизӣ мекунӣ, ҳофизат намедонам суруд бихонӣ, чӣ кор мекунӣ намекунӣ, метавонем ки закасш кунем, мақсад ҳаст. Ва баъдан бародарое ки визитка мехоҳем тайёр кунем, зангш бизанен, ай номи канали Бобои Лангаре, арзонтар хушрӯ чанд қаре ки дар кора мекунатон. И бародар мақсад футболкаҳода бо чӣ хеле ки мехоҳӣ расм, ҳамун хеле намедонам расми чӣ хеле расме бихоҳида, карочи мекашанд хушрӯ бародаро роҳитон мекунанд, через доставка роҳитон мекунанд, мегиред бародаро. Намедонам может ҷиянода мекунен, охи намедонам, может мефорад дар футболка сурати учад боша, утад боша, фарқш нестай. Мегӯӣ заказ мекунӣ, марҳамат номероша занг биза, иншоалло ки тайёр мекунад. Ин ҳамин хел мавзӯи мо ҳамин буд, мавзӯи имрӯзаи мо ҳамин буд бародари азиз. Фақат хоҳиш мекунем ки ҳамин навора паҳн кунем ки то дигар бародаро курси шаванд, ҳамин бедокументҳо бираванд, документ кунанд, биёянд. Охир дар амони Аллоҳ бошед, саломат бошед.